Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канали мо обуна шавед, видеои навбатӣ моро тамошо кунед. Хонаи навбатӣ мо ана ҳамин забор дӯстон, то ана ҳамин забори зард. Ана ҳамин хона аст, хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстон. Ин роҳ полни асфалта. Ҳозир медароем ба даруни бино, ҳавлӣ медароем, ҳамаша нишон медиҳем дӯстон. ассалому алайкум бародарҷоно, ширкати софсавдо тахфиф худро эълон мекунад. Барои ришу мӯи сар баровардан миноксидил 5%, 10%, 15% ва 16%. Ва инчунин бародарое ки мехоҳед какта эффекти хуб дошта бошад, мезаролеро тавсия метем. Дар муддати 1.5-2 моҳ пурра ришу мӯи сарро барқарор мекунад. Ва инчунин витаминҳо барои пешгирии рехтани мӯи сар, решаи мӯи сарро мустаҳкам мекунад. Витаминҳои биотин ва зинк аст. Ва инчунин заноне ки барои аз рехтани мӯи сар тангисӣ мекашед, барои мӯи сарро дароз кардан ва пешгирии рехтани мӯи сар шампунҳо ҳастад ва инчунин маслое ки свети мӯи сарро барқарор мекунад. Метавонед заказ кунед. Марҳамат. хона гуфтем қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши птитса фабрика, пеши медколлеҷай, сари роҳ дай хона. То даруни ҳамин ҳавлира асфалтаи роҳ хона ду ошёна иборат аст. 10 сотиқ замин, канализатсия централни, об свет шаҳрӣ бо бочкаи сетона плюс беғаз аз оби шаҳрӣ дорад. Бочка барои анами даруни бино дӯстон. хонао бардошта шудагия ба кирпичи сирх, кирпичи цементблок, 6 дар хона, обши 240 квадрат. Дӯстон, ҳавлия тамошо кунед. Аз ду тараф агароти хеле дарахтҳои мевадиҳанда дорад. ҳозир як ҳамаша нишон медиҳем дӯстон. ду роҳ дорад ба даруни бино аз пушт, аз тарафи пеш, аз тарафи пеш медароем дӯстон. 6 дар хона гуфтем, 3 дар хона дар якум ошёна, 3 дар хона дар дуюм. ин як холе ки мебинед, холи калон. хона ба чизу чораш фурӯхта мешавад дӯстон. стенко, рӯстаки аз дари главни медароем, меҳмонхона мешавад, як зали калон. як треза аз тарафи ҳавлӣ. поло ҳамаш ламинат, як мошона. хоб анаи хонаи дигариш сеюм хона мешавад дӯстон. ин ҷое ки мебинем дӯстон, ин аз пушти бино ҳаст, ба ӯ тароғ дорад. ин тамро ҳаст, кухня аст дӯстон, кухняи калон. ду туреза аз пушти бино мебошад. на роҳ аз ин тараф аст, аз баромада нишон медиҳем дӯстон. хоно дарун ба дарун нестам. як санузели калон, душевои калон, полни кафел. хоб ана дӯстон, чуноне ки мебинед аз пушти ана мин бино буромадем.
ин биное ки дидем ин алоҳида аст дӯстон, кухняучи. аз он тараф ҳам роҳ дорад, аз ин тараф ҳам роҳ. хоб дар ин тараф чӣ дида мешавад дӯстон? ҳезмхона, ҷои кладовка, клата правда ист бо бинен дӯстон, як агароти калонигар дар пишти ана ҳамин бино. ист дӯстон ҷои ҳезмхонаву ҷои мақсад душевои дигар. хоб дуюм этаж аз ин тараф баромада мешавад. дуюм этажа ба навор намегирем. ҳолати ремонтиш дар ҳолати миёна аст. мақсад ремонтиш дар ҳолати миёна қарор дорад. гарати калони дарахтҳои мевадиҳанда дӯстон. ин роҳе ки дар омадем аз тарафи пеш. хоб коме ки чизе нафаҳмид, номерои соҳиби хонаро мемонем, занг мезанен, ҳоли маълумоти пураша медиҳанд дӯстон. гирд ба гирд фасад задаги стена полностью. хоб як бор дигар такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, гардиши птитсафабрика, пеши медколлеҷ. сари роҳ аст дӯстон, ҳамин хонае ки мебинем сари роҳ аст. то даруни ҳавлира, то даруни ҳамин бинора дӯстон ҳама роҳи асфалт аст. канализатсия централни 10 сотиқ замин, як бочкаи сетона дорад дӯстон, плюс об, свет шаҳрӣ аст. хона гуфтем ба кирпичи сурху цементблок бардошта шуда аст. 3 дар хона дар якум ошуна, 3 дар хона дар дуюм ошуна. дуюм ошуна дар хонаош беҳад калон аст дӯстон. бо хол дорад. обши 240 квадрат якум, дуюм ошуна, беғаз аз биное ки ба пушти хона да дидем кухня ва ҳезмхонаву чизош дӯстон. нархи ин хона $120,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. абмен хона ягон квартира аст дӯстон, ягон мошин аст. болои мақсад сум аз тарафи ягон кас мақсад мешавад. алиш ҳаст. номерои телефон барои тамос 901 80 80 90. ана ҳамин номеро да занг мезанед. соҳибмулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад дӯстон. нафароне ки дар канали мо обуна нашуданд, ҳатман обуна шавед. барои реклама номерои админ буда да занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон.